дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мубодилаи барқияҳои табрикии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва сарвазири ҷумҳурии арманистон. изҳороти маркази матбуоти раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд. муҳоҷиронро дар Русия санҷишҳои ҷиддӣ интизор аст. коҳишёбии якбораи нархи чиптаҳои парвози масири Русия тоҷикистон. пешгӯии обу ҳавошиносон. имрӯз миёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян ба муносибати 30-юмин солгарди барпо намудани робитаҳои дипломатии ду кишвар мубодилаи барқияҳои табрикӣ ба амал омад. дар барқияи табрикии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба унвони сарвазири ҷумҳурии Арманистон муҳтарам Никол Пашинян омадааст. муҳтарам Никол Воваевич ба муносибати 30-солагии барпо намудани муносибатҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии Арманистон бо изҳори қаноатмандӣ ба шумо табрикоти ин ҷонибро ирсол менамоям. мо аз ҷараёни инкишофи муносибатҳои дӯстӣ миёни кишварҳоямон таи ин солҳо чӣ дар асоси дуҷониба ва чӣ дар сатҳи бисёрҷониба қаноатмандем. алоқаманди густариши рӯзафзон ва тақвияти минбаъдаи ҳамкорӣ бо Арманистон ки бо он моро риштаҳои тарихии дӯстӣ ва ҳамкорӣ мепайванданд ҳастем. боварӣ дорам ки бо саъю талошҳои муштарак муносибатҳои созандаи мо ба нафъи мардумонамон боз ҳам таҳкими бештар хоҳанд ёфт. ба шумо муҳтарам Никол Воваевич саломатӣ ва дар фаъолияти давлатиятон муваффақиятҳои назаррас ба мардуми дӯсти Арманистон сулҳу субот ва шукуфоӣ хоҳонам. дар барқияи табрикии сарвазири ҷумҳурии Арманистон муҳтарам Никол Пашинян ба унвони президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин гуфта шудааст. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, табрикоти самимии маро ба муносибати санаи муҳим 30-солагии истиқрори муносибатҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии Арманистон ва ҷумҳурии тоҷикистон бипазиред. таи 13 солаи гузашта муносибатҳои байни кишварҳои мо дар асоси устувори анъанаҳои дӯстӣ, эҳтироми якдигар ва ҳамдигарфаҳмии мардумонамон рушд ёфтанд. итминон дорам ки муносибатҳои кишварҳои мо иқтидори назаррас доранд ва истифодаи комили он имкон медиҳад ки ҳамкории байни давлатии Арманистон ва Тоҷикистон ба сатҳи сифатан нав бардошта шаванд. ба шумо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саломатӣ бардавом, саодатмандӣ, муваффақият ва беҳтарин хушиҳо. ба мардуми дӯсти Тоҷикистон сулҳу некуаҳволӣ ва шукуфоӣ орзумандам. маркази матбуоти раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд изҳор медорад ки новобаста аз тавофуқоти ҳосилшудаи дуҷониба дар хусуси роҳ надодан ба муноқишаҳои навбатӣ дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон, ходимони сиёсӣ ва низомии ҷумҳурии Қирғизистон бо муроҷиатҳои моҷароҷӯёнаи худ ба барангехтани кинаву адовати миллӣ мусоидат карда ба муносибати байни ҳамдигарӣ ва байналмилалӣ зиён мерасонанд. дар ин бора ба Амид Ховар аз маркази матбуоти раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд хабар доданд. вазири мудофиаи ҷумҳурии Қирғизистон Бакитбек Бекболотов зимни нишасти матбуотӣ баён дошт ки байни Қирғизистону Тоҷикистон сулҳ нахоҳад шуд. ин изҳороти иғмоангезона пурра муқобили ҳалли масъалаҳои сарҳадӣ тариқи роҳҳои дипломатӣ мебошад. Бекболотов ишора кард ки мушкилоти муайянкунӣ ва аломатгузории марзӣ то лаҳзае ки силоҳи вазнин аз хатти сарҳади давлатӣ берун бурда нашаванд боқӣ мемонад. вале ҳамзамон бо ин хабар дод ки аз тарафи Қирғизистон маҷмӯи мушакандози зенитии С-125 Печора-2БМ харидорӣ гардидааст ва дар ҳудуди вилояти Ботканд ҷойгир карда мешавад. амалкарди вазир ошкоро бархилофи мавқеъгирии роҳбарияти Қирғизистон дар хусуси аз тариқи гуфтушунид ва бо назардошти муносибатҳои дӯстонаи ду халқи ҳамсоя ҳал кардани масъалаҳои баҳсӣ равона шудааст. ҳадафи асосии изҳороти мазкур тезутун сохтани вазъият дар хатти сарҳади давлатии Қирғизистону Тоҷикистон мебошад. гузашта аз ин мавқеи узви ҳукумати ҷумҳурии Қирғизистон бо протоколҳои имзошудаи дуҷониба таҳти рақамҳои 39, 41 ва 42 ки тибқи онҳо масъалаҳои муайянкунии сарҳад бояд дар рӯҳияи ҳусни ҳамҷаворию якдигарфаҳмӣ ҳалли худро ёбанд мухолифат мекунад. ҷойгиркунии воситаҳои иловагии зидди ҳавоӣ дар вилояти Ботканд рӯйрост вайрон кардани бандияи протоколи
рақами 42 аз 25 сентябр соли 2022 мебошад. Маркази матбуоти раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд изҳор медорад ки муроҷиатҳои моҷароҷӯёнаи ходимони сиёсӣ ва низомии ҷумҳурии Қирғизистон муқобили ӯҳдадориҳои ба зимма гирифтаи тарафҳо буда ба мураккабшавии вазъият дар сарҳад ва пайдо шудани ҳисси нобоварӣ нисбат ба якдигар боис мекарданд. Аз ин хотир раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд даъват мекунад ки ба паҳн сохтани чунин суханронӣ ва муроҷиатҳои мансабдорон ки метавонанд мураккабшавии вазъият душманию бадбиниро байни ду халқ ба вуҷуд оранд роҳ дода нашавад. Дар ин бора Амид Ховар хабар медиҳад. шӯрои амнияти Русия тасмим гирифтааст ки барои таъмини тартиботи ҳуқуқӣ дар байни муҳоҷирон тадбирҳои густурда баргузор кунад. Дар ин бора Николай Патрушев дабири шӯрои амният изҳор дошт. Барои таъминоти тартиботи ҳуқуқӣ дар ҷойҳое ки муҳоҷирон ба таври дастаҷамъӣ зиндагӣ мекунанд тадбирҳои васеъмиқёсӣ пешбинишуда андешида шуданд, гуфт котиби шӯрои амният. ӯ тавзеҳ дод ки тағйироти қонунӣ барои пурзур кардани назорати муҳоҷират ва масъулияти шаҳрвандии хориҷӣ барои вайрон кардани қоидаҳои будубош пешбинӣ шудааст. Ба гуфтаи ӯ ташхиси ҳузури қонунӣ дар ин кишвар дар саросари Русия сурат мегирад. Патрушев қайд кард ки ҳоло зарурати мушаххас кардани вазифаҳои аввалин дараҷаи мақомоти давлатӣ дар соҳаи муҳоҷират ба миён омадааст. Ҳамчунин ба ҳукумати Русия, вазорату идораҳои манфиатдор, ба намояндагони ваколатдори президенти Федератсияи Русия дар ҳавзаҳои федералӣ ва роҳбарони вилоятҳои Русия супоришҳои дигар дода шуданд. Ёдовар мешавем ки то ин вақт дар Федератсияи Русия ба мутобиқсозии иҷтимоӣ ва фарҳангии хориҷиён ба таълими кӯдакони муҳоҷир аз рӯи барномаҳои таълимии умумии Русия таваҷҷӯҳи зиёд дода мешуд. нархи билети ҳавопаймо аз Русия ба Тоҷикистон 2 маротиба коҳиш ёфт. Дар ин бора омори портали tutu.ru хабар медиҳад. Таҳлилгарон қайд карданд ки дар давоми моҳ арзиши парвозҳо дар дохили Федератсияи Русия ва кишварҳои ҳамсоя аз 6 то 40% поён рафтааст. ҳамин тариқ ба ҳисоби миёна арзиши чиптаҳои рафту омад ба минтақаҳои Русия аз 21 то 30 сентябр тақрибан 10300 рубл буд, аммо дар моҳи октябр бошад он 9700 рубл аст. дар охири моҳи сентябр қимати парвоз аз Федератсияи Русия ба кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва бозгашт ба ҳисоби миёна 40375 рубл ва ҳоло 24100 рубл арзёбӣ шудааст. арзиши миёнаи парвозҳо ба Тоҷикистон ва Қазоқистон 16-18% коҳиш ёфтааст, қайд кардааст дар хадамоти матбуоти портал. дар tutu.ru гуфтанд ки парвозҳо ба Қирғизистон, Туркия ва Исроил дастрастар шуданд. қимати миёнаи чиптаҳои ҳавопаймо ба Озарбойҷон ва Беларус 3 баробар ва барои парвоз ба Арманистон 66% кам шудааст. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаво рӯзона то 28 дараҷа гарм мешавад. иттилоъ додааст Амид Ховар бо истинод ба агентии обу ҳавошиносии Тоҷикистон. имрӯз дар вилояти Суғд ҳавои тахриёбандаи бебориш дар назар аст. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддати то 12-17 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 7-12 дараҷа гарм, рӯзона 17-22 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм, рӯзона 11-16 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобиаи марказ ҳаво тағйирёбандаи бебориш мешавад. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. шамол аз самти ғарб бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 6-8 дараҷа ва рӯзона 22-24 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.